салом алейкум акай бобоҷон, салом алейкум бародаро, апа-хоҳаро, падару модаро. Ман духтараке ки дақиртақам трубка мондагӣ будан. Як шав дар эфири акай бобоҷон 630,000 рубл ҷамъ карда будам барои оператсиям. Бояд Узбекистон мерафтам, оператсияма мегзарондам. Иншаллоҳ раҳмон худовандам рост шовард. Ами Москва врачҳое пайдо шиданд ки овози мара гарантия доданд. Иншаллоҳ ки соқ саломат оператсияи мара гузаронданд. Ма биромадам ай больница. ҳазор раҳмати худованд бар шумо ки мара дастгирӣ карден. Ма оператсияма гузарондам. овоз маина гарантия доданд, лек як трубкаи дига монданд. Иншаллоҳ ки 3-4 моҳ паси дига ишам мегиранд, ба гарантия медузанд амиҷаи мара. ҳазор раҳмати худованд ки дар бари ма истоден, дар ҳаққи ман дуои нек карден. Ман ҳамаша барои шумо видео кардам. Иншаллоҳ ки ҳамеша ва ҳамавақт дар ҳаққтон дуогӯем. ҳазор раҳмати худованд бар шумо. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таъала ва баракату. дӯстон азиз, шом ба хайр. худованд хайртон тия. ин хоҳарчае ки мебине диди диристараш мо як моҳ ба 3 моҳ пеш дар эфири худмон дар тӯли 5-6 соат 630,000 ҷамъгириш кардем ба хости парвардигор. ва дар Узбекистон операсия мекард ки ҳамҷа як духтари хуб ёфтанд. алҳамдулиллоҳ операсия ҷарроҳиша гузаронданд. медонед дар телеграми бобоҷон ки 2700 ё 2600 подписчик дорам. астани телеграмо бисёр мебарам бобоҷон ҷа амя нестанд. дар ҳамаи подписатсия кунед, бидуроед бибинед дӯстон чӣ хел операсия гузашт, чӣ хел бириданд. яъне ки нисбати хоҳар пастибландӣ бисёр гуфта буданд. ака аллоҳ худаш медона. мо ҳарчи мекунем ба хотири худо мегем. машинник мекунанд, ита мекунанд, ҷарроҳия гузарон. ахи биҳози видео мемонам чекошан, ҳамаш чӣ хел ҷарроҳӣ кард, чӣ хел. хулоса астаниша бо дар телеграм бибине. раҳмат куна падару модаратона, аҳли байтона. аз ҳаматон ба хости худо, ба хотири аллоҳ миннатдорам. шумо низ миннатдор бошед. барои хизматҳои кам беши мо мераса ба ягон ниёзманда. ҳарчи мекунем ба хотири худо мекунем. این رقم 9393 حجامه ما هسته در شهر سنت پتربورگ و در شهر مسکو. زنگ بزنید آدرس رو میگم بیاین حجامه کنید دوستان. کسی چیزی ما رو میگم ما به خدا پناه میبریم. حسبنا الله و نعم الوکیل. خداوند ما رو بسنده. خوب دوستان عزیز، مینادارم. دیدین خواهر خرسان شید، جراحیش کرد بی تشویش. ان شاء الله با 2 ماه بعد 3 ماه بعد با جراحی دیگه میکنن تورباش هم میگیرن. اوضاعم الحمدلله جوبا جوشید. خدا نگهدار. ассалому алайкум акай бобоҷони, ассалому алайкум ба тамоми мардуми ғариб, ба тамоми акаҳо апаҳое ки дар ма ёрдам доданд. худованд баракати дунё охирата насибтон мегардона. ман соқ саломат оператсияма гузарондам. овоз ма гарантия доданд, лек духтанша гарантия надоданд. бояд трубкаи дига монданд. иншааллоҳ ки ишам гарантия метан. аммо дамое ки гуфтан акай бобоҷон и духтара фиреб кард, пулша гирифт, тӯҳматиш карданд. ма доказат мекунам ки инам чекҳое ки дар больница хов кардам ҳамаш ҳастай доказат қатъӣ. ямун анализҳое ки хун пун супоридагӣ ҳамун чизоан. ина як чекам 229,000 шидагиай. ина як чеки дигам 46,000 шидагиай. ина яктай дигаш ки дар вазминхона будам, наркосум додан, чанд рӯз хов кардам, 80,000 наркосум шид. 20,000 ҷое ки вазминхона будам ҳамон суми ҳамаи ҳамин чизош хай. ина як чеки дигам 276,000 шид. ҳамаш ба доказат, ба факти далел. худованд як бори дига ҳаматона баракат бита. худованд охираттона обод бигардона. ҳазор раҳмати худованд ки дар бари ман истоден, мара дастгирӣ карден. ҳазор раҳмати худо бар падару модартон.